ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷей. дӯстони азиз, боз дар имрӯз навори якчанд намуд хона ва заминҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо навчунии хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника чӣ намуди реклама ки дошта бошад марамаз сурат маълумотша дар ватсап имои моро кунед, мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯз навор аст хонаҳои фурӯшӣ бо тариқи кредит аз территорияи рудаки душанбе ва ҳастаи хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри бухтар, кулоб, райони фидавсӣ ва дигар шаҳрҳоам ҳастанд ки ҳамашон бо нархҳои арзон ва квартира ҳамчунон аз душанбе ва аз шаҳри бухтарам ҳастанд. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хел хонаҳо дар кор ҳастанд, мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. хоб, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 176 сомонӣ ва бошад навора сар мегӯ, то охираш тамошо кунед. марамад рафтем. якам хонаи фурӯшии назди ҳавлигии имрӯза аст. дӯстон, хонае ки тариқи кредит қарор дорад дар шаҳри душанбе дар ноҳияи рӯдакӣ дар кирпичини айканал боло гуфтагаса пеши гимназия ва 5 микрорайони намин хонаи зард ин намин хел проект. ҳамагӣ 3 сотиқ замин астае ки 14 хона кардагия. дӯстони азиз ки хонаша шкатур, монтаж, ранг боша када метиян ва кухни банияшам дар дуруни хона. дӯстони азиз дар тирезаҳои нав часпонда метиян. ин ҳам хел проекти хона астае ки ҳам тариқи кредит ҳам сумкатӣ. кадоми суми наличи катумера 133 000 сомонӣ бо арзон мешавад. кадоме ки агар кредит мегирад яксола тариқи кредит дода мешавад ва ягон мошинам боша ба мошинам алиш мекунад. ин ҳамин хел вариант аст. мобайн калидор ва ду тараф 14 хона мешавад. ду тараф ай дута айпара дута айпара, яъне ки обшим 14 хона, як калидор ва кухни баня дар дурунаш. хоб, ин ҳамин рақамошон аст. мегафон позитсияни кор мекунад ва дар ин рақамошонам имо ватсап пайваст дорам. боз ҳамин хел хона чанд намуд дигар вариант дорад ки кадомашон хотон интихоб кунед. тариқи кредит яксола дода мешавад. марамаз занг занед, дигар маълумотои пурра аз соҳибашон. дӯстони азиз, лайкотро нагузоред, фаромӯш накунед ва силикаи навори моро дар ватсап имо падлисаш кунед. дуюм замини фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри бухтар дар ноҳияи вахш дар ҷамоати машҳар гуфтагӣ аст, қишлоқи яъне чоршанбе бозор. боз такрор мекунем ки ноҳияи вахш ҷамоати машҳар қишлоқи чоршанбе бозор. ҳамагӣ 10 сотиқ замин аст ки замини ҳамвор гирди валнашда одамо зиндагӣ доранд. боз ҳамин хел танур панур ядучи ҳам хеле часпондагӣ аст. ҳаминҷа замини холӣ аст ки метавонед ки ба дили хотор хона када гирен. наздикиш да мегӯяд мактаб харивай ба балинса мегӯяд дар наздикиш. срочно мегӯяд мефурӯшад бо нархи арзон 32 000 сомонӣ. бо кадоме ки мегирад бо каунтар дига мегӯяд арзон мекунем. айт 32 000 сомонӣ боз каунтар муомила ва савдош дар ҳамин назди замин. якум рақамошон аст мегафон кор мекунад ва дуюм рақамошон номери расӣ аст ки нашам кор мекунад ва дар ин рақамошон ватсап ҳам пайваст доранд. дӯстони азиз, ба кадоми шумо ки лозим аст ҳамин хел замин марамаз занг зад дигар маълумотша гирен. 10 сотиқ замин, хоб, мактаб амиқ балинса дар наздикиш ва 32 000 сомонӣ марамад аз территорияи вахт ҷамоати машҳар, яъне ки наздики чоршанбе бозор. бештар маълумотои пурра ва аниқаш тариқи телефон. агар шумо дар ҳамин хел заминҳои фурӯшӣ, квартира, мошин чӣ намуди реклама ки бошад марамаз сурат маълумотша дар ватсап имо рекунем, мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. чорум хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, ки қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ дар гардиши ёвон қишлоқи ҳасанобод гуфтагӣ аст соҳибшон. хонае ки навсохт, яъне ки шкатур монтажа када метиян. агар ки хоҳед ҳамаша обши ранг бошам када метиян. хона ҳам тариқи кредит ҳам тариқи наличи сумкатӣ. 8 сотиқ замин аст ки 14 хона кардагия. дӯстони азиз ки гирду фанашда одамо зиндагӣ доранд ва обсветчам ҳастае. дастсрочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 99 000 сомонӣ, боз арзонтарам карда метиян ва кадоме ки мехоҳад тариқи кредитам яъне қарзам яксола дода мешавад. агар ки мошинам дошта бошад мошинам қабул мекунам ва мошинам кати алиш мешавад. ҳамин хел хона бо чанд намудгар проектам аст ки хонаи тайёр ва ҳаста хонаҳое ки коробкашам ҳастае. ин ҳамин хонара мисол агар ки хоҳед ранг бор када метиян 99 000 сомонӣ. рақамошон аст мегафон кор мекунад, ба кадоме то лозим аст марамад дигар маълумотша гирен. чанд намуд вариант дорам, метавонед ки бо занг зада вариантошона мисол аз худашон пурсен.
чорум хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Қободиён дар пушти балнисаи нав гуфтага аст қишлоқи Шоғаров амихе навистиам Қободиён пушти балнисаи нав қишлоқи Шоғаров яъне ки Шоғаров амихе навистиам кадоме ки нафаҳмид бо занг зада мепурсад ҳамин хона як дуна сурат дошта ҳамин сурата пешкаш кардиам ҳамагии 15 сотиқ замин мавсуа дорад ки се дар хона кардагӣ тайёре ки як ошхона як ҳуҷҷатхона як бания як калидор ва дарахтони мевадиҳанда обсвечам ҳастае хонаҳо хай мегӯяд ремонтуш средня барои зиндагитон 100% гидаш макам давроза намихе треза намихе пушти хона ин намихелае се дар хона 15 сотиқ замин обсведамаш ҳастае боз оғилам мега дорад барои ҷои гов мол нигоҳ кардам хоб нархаш мега бо маслиҳат фурӯхта мешавад кадоме ки мехарам мегад омада аз пеш бинад нархша мега маслиҳат мекунем мега сирошна пул дакура арзонтар метиҳем ин ҳамин рақамҳошон аст тисел позитсияни кор мекунад ва номери дигариш номери расӣ аст ки дар номери расияшонам ватсап пайваст дорам ба кадоме ки аз ноҳияи Қободиён ки лозим бошад марҳамат хонара айдаст натех хона нархаш бо маслиҳат марҳамат тамос гирем мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Шоҳмансур гуфтага аст тарафи 9 километр пеши бозорча якхонага квартира аст ки дар якум ошина қарор дорад 30 квадрати метр бо свет ҳамин аст ҳоҷатхона ошхона бания дорад қатиш мегад ҳастай телевизори нав шкаф плита термис стиральни машина отопление ва бо дигар намуд чизошам мегад мете пеши мавҷи истиқлол гуфтага аст назди хона мегад мактаб гимназия банк амихе магазино бозорча детский площадка обши поликлиника ҳамаш астае дар наздикиш мегад сета садик яъне поликлиника амхеси амихе чишо навистиам квартира тайёра медоре фақат зиндаги ремонтшам ремонти беҳтаринай дастрошам мегад фурӯхта мешавад бо нархи 285,000 сомонӣ ки бо ягон сум муомила мекунам хона мегад тайёра ягом расход намекунӣ фақат медоре зиндагӣ мекунӣ хай ҳамин чизе ки навистиан ҳамин чош дар ҳамин фурӯш ҳамида будае 285 як хонага 30 квадрати метр дар территорияи Шоҳмансур бозорчаи 9 километр марҳамат рақамҳошон мегафон аст дигар маълумота аз худашон гирем шашум хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар Учухост гуфтага аст наздикии пива завод яъне ки наздикиш неву пеши пива завод гуфтага аст шаҳри Ҳисор Учухост ҳамин хел навистиам ҳамагӣ 6 сотиқ замин мавсуат дорад ки 5 дар хона кардагӣ тайёра ки гирдаш маҳкам ҳоҷатхона ошхона бания дегдонхона обши алохона ҳамхели ҳама чӣ дорад дарахтони мевадиана рӯи ҳавлиш бетон кардагӣ ремонтҳои хона ҳамашон замонавӣ кардагиае якта ҳоҷатхона як ҳамом якта дигар термис кондитсионера меяд қатиш меистад қатиш ҳисобае ва главни обсвет ҳама шароитош муҳайё аст хай дар навор маълума ки хона тайёра ремонт дорад яъне тоза озода дастрош мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 300,000 сомонӣ бо кадоме ки мегирад арзонтарам мешавад дӯстони азиз нархи хонара 300 мегӯям бо кадоме ки мехарад арзонтарам мешавад хоб ин ҳамин рақамҳошон аст мегафон кор мекунам марҳамат дигар маълумота гирем ҳафтум квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар тец гуфтага аст соҳибшон квартираи фурӯши шаҳри Бохтар Қурғонтепа яъне дар тец духонага квартира аст ки дар якум ошина қарор дорад 47 квадрати метр бо такхонаш кат яъне подвалам доштае бо свет ҳамин аст ошхона ҳоҷатхона ҳаммом ва термис ремонти хона хуб аст бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ яъне ремонти хуб аст дар омада фақат зиндагӣ мекунен домои советский аст яъне ки ремонт дорад дӯстони азиз ки дастрош мегӯяд мефурӯшад бо нархи 285,000 сомонӣ боз арзонтарам карда метиҳем омада мега аз пешаш бинед мега аз дарун берунша бинед агар ки мақултон шид арзонам мешавад 285 чай савдош дар дуруни ҳамин квартира ин ҳамин рақамҳошон аст билайн кор мекунам ба кадоми шумо ки квартира духонага лозим аст рои шаҳри Бохта тец марҳамат занг занед чӣ намуде ки реклама дошта бошад хонаҳаи заминаи мошинаи мо дар роя кунед мо дар видео оянда фурӯшда рекламада албатта мегузорем
ҳаштум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, ҳаштум хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт дар райони Фирдавсӣ гуфтагӣ аст. кӯчаи Гаравзавод, яъне адреси аниқаш шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, поёни Корвон, кӯчаи Гаравзавод. ҳамагии 2.5 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр аст. дӯстон азиз, як ҳоҷатхона, як ҳаммом, якта ошхона, як подвал, як магазини 7x5 мега дора мега соҳибшон ва болои хона манали рехтагӣ аст. метавонед ки шумо хонара дуюм этажам, яъне чикнехона проект ошонай маналити дуюм ошонашам рехтагӣ аст. Подвал бо якта магазини дарозиш мега 7x5 мега, яъне ки айниҳо фаъолият дорад. метавонед ки магазинам истифода бурда, мисол чикне бизнеси тайёра хонара мехарем, магазинша истифода мебарем. Дастрош намегад фурӯхта мешавад бо нархи 280 бо ягон сомуша арзон мекунем. 280 000 сомонӣ муомила ва савдош мегад дар назди ҳамин хона. ва кадоме ки аз ҳамин кӯчаи Гаравзавод, поёни Корвон ки ҳамин хеле хона ки лозим бошад, маромад рақамошон аст ва эълон кор мекунад. Дигар маълумотҳои аниқ ва пурра аз соҳибашон. дӯстон, аз чӣ намуди хонае ки мехарен дар комментира нависед, мо дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. ва ягон реклама бошад, маромад ай даст натиҳед, сурат маълумот шуро кунед, мо фурӯшта мегузорем. хоб, ин буд ҳамин хонаҳои фурӯшии мо. То видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.